Алло, Алло, созӣ гилӣ? месяла соз хубӣ? Дар ки ҷоӣ? Ҳечи не, ҳамаи хона даштам. Гӯш кун, карочи ман меҳмон дорам. Нестае ҳамун шогирдот ягон шароит кун? Майла, гап нест, ҳозир як асарҳоӣ мекунам, бо зангт мезанам. Шиностарин шиносам, беҳтарин душманам кентам. Кори дунёра бин, хит ка ма имрӯз клиентам. Солҳо ба гирьява нолам, барнагашти наздам. Имшава ка мадаидай, мегирам айта қасдам. Сарта бардори зонакаш, туку номус надори. Терам як дар ба дари беобрӯи мавори. Дига мо синфиаш нестем имрӯз одамои калонем. Дига давраи мактаби нест имрӯз дар дига замонем. Сарта бардори зонакаша бе номусу бе нангу. Умда нигоҳи зонакаши нохти фирдавси сагм. Диди аввал ма диди сафеди тори муома. Бе падар дардити мара ба и рӯзи сиёҳ овардай рӯзе рафти рагома. Ба ду домихтака мара да кайфшинондану. атира нодихтакан харгӯшак ма гирго хӯрдан. нуги забон шиёр мия ки чизе хом мекунам имшав да ихтиёр ми. афзалдо дар поён фуроа яптак резин биёр. як зажок хатти сабой 5 литр бензин биёр. алловиш мезанам ҳаром маирам дунё ма сизондай. 4 сол хуни дил хӯрдам 4 сол ашкома резондай. у қадар шабой бехоби у қадар эҷодам. у қадар фарёдам дар ондани саддом. у қадар дуду спирт ки вайрон када сабо мамашай сухта дил буд пияр набудак мақсадам. Сартавардора патак гиряи шайтони нака. кино нака беномус қасами пушаймони наха. дорам нака баски нагу ма ишорам надорам. ишомарам вашиям дили одам надорам. дилим намесӯзад касофа зира илтимос нака. бадар ки либосота сука ба зону занака. таракас бадамия кушашиёйтам фурӯшам. иншоба дидани тил намерава эсарошам. ба ёди даст якм вохири ма молой тепада. даст ба даст ҷуфти муносиб кӯчаҳои қирғон тепада. рӯи моли сарат нозик карашмат асайда ёдам кӯа ки рӯи моли сарат беномус шарму ҳаёт ку. қапидани дастода мегирифтум ларза. дугона дахрана мо болой моси чорумбаза. ё ки пушти такси дуруни замин байни гилода. ти албом дар аскаши ама мебофтум кокилота. ба дехатни мактаб ма донишгоҳ душанбе. норасои шароит бозори гипразем. тони мишава ро ба каши то саҳар марди кор. хидм хидматамин мекам шав то саҳар бедор. дар донишгоҳ хобгоҳ вақти зангзаниам кам. дар вақти гапзанӣ монда як ҷумла дар даҳам буд. ки сартахам ки бугад бе иҷозат. ҳар ҷонара дугонат бераҳат мекунам наги гапи марҷонара. ба гузашти вақти гашидак тура гапзанид. ҷангир аз бор як рӯз соз дар рӯзи дига қарӣ. ахир дугонот тонистанд ай маҷидот кадан. чанд газа туғрид кадан нуво чӣ корот кадан. ай хонашов гирехтанот ахир задан сақата. резонди ё бурӯй падару модару аката. тирахтай мактагирим нек чашме пушум корот. натида ҷавоб беномус хаҷам ки либосота.